ассалому алайкум мухлисони азиз, бинандагони гиромии телевизиони Сафина. меҳмони имрӯзаи барномаи мо мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбари Федератсияи пенчак силат Матлуба Каримова. Хуш омадед ба барномаи мо. Саломат бошед, ташаккур. Саломат бошед. боз як бор дигар аз шумо миннатдор ҳастем ки шумо вақт ҷудо намудед, ба барномаи мо омадед, чунон ки медонем имрӯзо шумо бисёр селкор ҳастед, сафарҳо доред ба берун аз ҷумҳурӣ. хуб, акнун имрӯз ҳамроҳи шумо чӣ омода мекунем? Чӣ мехӯрем? бале, имрӯз мо тасмим гирифтем ки мевои тару тозаи ҷумҳурии Тоҷикистони худамон як тарзи ҳаёти солим, як намуди хӯриш меваҷоти Тоҷикистон, яъне ки бале сару собзаи тару тозаи ҷумҳурии Тоҷикистони худамон ки дар он ҷо себ, клубник, қулфинай ва киви, лимон, дар ин ҷо мебинед банан ва ғайраҳо, ин ки омодааст. Ин хай сири махсус мешавад, дар охир баъд мегӯем ки вайро ҳамроҳи чӣ кардан дар код ва тарзи ҳаёти солим. бале, тарзи ҳаёти солим пеш бурдан. дуюм хӯроки имрӯзаи мо яъне ки аз биринҷ омода мешавад. боз ин барои саломатӣ ба фикрам диетически. бале, беҳтарин чиз ки варзишгаро бисёр ҳам дӯст медоранд ва бисёртар яъне ки аз мин хӯрок истифода мебаранд. Дар ин ҷо мебинед фарш ҳамроҳи вай бо тухм якҷоҳ карда, дар яъне ки нони хушк карда шуда якҷоҳ карда вайро бирён карда бари биринҷ мемонем. Дар болои биринҷ яъне ки мо метавонем ки ҷигори макаро якҷоя карда ва охирон ки варзишгаро картошка ки ҳама калону хурд дар ҷумҳурии мо дӯст медоранд. бале, яъне ки по-деревенски вайро бурида дар духовка ҳамроҳи равған мепазем ва мехӯрем. мебинем ки имрӯз бисёр рӯзи хуш аст барои мо, чунки бисёрам хӯрокҳои бомазза имрӯз омода мекунам барои ҳам аҳли кормандони телевизиони Сафина, ҳам барои мо ва мехӯрем, баҳо медиҳем. албатта дар охир акнун биед аз чӣ оғоз кунем? аз оташро шумо ба ман имрӯз ёрдам мекунед. оташро гирон мекунем, яъне ки тахтаҳоро гирифта, бале, тахтачаҳоро ба кошка барои шумо, якташ барои ман ба шумо кӯмак мекунам. бале, биринҷро аввал мегирем, тоза мешӯем, биринҷро аввал мешӯем. дар анамун каструлкае ки об мегирем, декча мамун кадом декча? декчае ки бале миёна ва аз калонтар. миёна барои мо аллака кофӣ аст. инро яъне ки чанқа биринҷ чени агар як коса бошад 1 литр об медозем. 1 литр об? 1 литр, 1.5 литр об вай меҷӯшад. вақти об ҷӯшид камтар намак илова мекунем, биринҷро хушрӯ шушта ҳамроҳӣ вақте ки вай ҷӯшид омода шуд мегирем, баъд мегузорем ба дигар хӯрок. акнун бояд мо ҳозир биринҷа бояд шӯем. бале, бишӯем. ҳамин намуди варзиши пенчак силат гуфтем ки худ ҳозир ҳамин шумо дар аввали пеш аз оғози барнома ҳамроҳи шумо суҳбат карда будем, чунки ки ин намуди нави варзиш дар Тоҷикистон аст. чӣ гуна намуди варзиш аст? чунки намуди варзиши мо пенчак силат ин намуди варзиши индонезский вид спорта мебошад ки ин намуди варзиш 80 давлати дунёи аллакай эътироф кардагӣ аст. бале, бозиҳои осиёӣ дорад ва дар оянда мехоҳанд ки ин намудро ба риштаи яъне ки дар олимпиада ворид кунанд. чӣ маъно дорад ҳамин калима? акун ин пенчак силат, пенчак қапидан, силат қувозмоӣ кардан. пенчак силат ин чанд шохаҳо дорад да. пенчак силат яъне ки қувозмоӣ кардан ба дасту почаю усули гӯштинг истифода бурда ба сар назадан. пенчак силат ин намуди варзиши таърихӣ мебошад ки таърихи бой дорад. бале, бо ҳаст пирсилат, миксилат. дар он ҷо одамое ҳастанд ки аллакай устоди варзиш ҳастанд, таҷрибаи бои варзишӣ доранд, чанд сол дар ин намуди варзиш яъне ки машқу тамрин карда ҳастанд. метавонанд ки дар он ҷо баромада маҳора малакаи яъне ки ҳунари мураббигӣ нишон диҳанд, мастер-класси боло. бале, як намуди дигараш ҳаст, яъне ки намуди пенчак силат, як намуди дигараш ҳаст ки дар он ҷо катнишондиҳӣ мешавад, ҳусули варзишӣ. дар ин ҷо ҳам муҳориба неву, бале,
нишон дидӣ? бале бале як намуди искусство мегӯянд дар он ҷо яъне ки намуди ката гуфтани гап ҳаст. Бале. Дар ин ҷо ҳам яъне ки сафарбар карда мешавад варзишгарон метавонанд ки ҷои якум ва дуюм сеюмрош хонанд барои шумо баҳотон 5 бениҳоят нағз бале нағз шуштед интизор мешавем ки оби мо биҷӯшад дар вай намак илова кунем ва биринҷро биҷӯшонем. намак биринҷа ҳатман бояд ҳамроҳи намак ҷӯшонем бале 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 ба якдигар начаспад начаспанд бале намакро ба ман намак мо медодед. дорем бале намак дорем беҳтарин вақте ки ҷӯшид ба фикри ман бошад ки ҳалораташро баландтар кунем боз ҳам бале баландтар баландтар кунем хубтар шуд хубтар шуд бале хоб оби мо меҷӯшад мо дар вай бинед ки 1 литр ё 1.5 литр об дохтан 1 қошуқ намак илова мекунем як қошуқ бояд илова бале 1 қошуқ 1 қошуқ илова мекунем агар қошуқчаи майдача бошад 2 қошуқ агар калон бошад 1 қошуқ ба вай илова мекунем баъд биринҷро як бор дар дуруни вай деги худамон медозем омехта мекунем болошро мепӯшонем бале ҷӯшид мегирем ва мегзорем ба дигар то об ҷӯшидан мо метавонем ки дигар хӯракмонро омода кардан гирем мешавад акнун чӣ кор кунем аз фарша омода кунем бале аз фарш омода мекунем фаршро яъне ки ба косача илова мекунем бинед фаршро ба косача илова мекунем инро як тараф мегузорем камтар ба вай намак илова мекунем каме намак ба фарш илова кунем бале илова мекунем ва ҳамроҳ мекунем бале омехта мекунем акнун биёед матлубабону аз замон хурдсолии шумо каме ёдовар мешавем чунки мо бисёртар маълумот дорем дар бораи шумо чунки шумо мерафтед ҳамроҳи падаратон ба ҳамун толорои варзишӣ аз хурдиятон меҳр буд бале бале оилаи мо бисёр як оилаи бомаърифат буд дар ҷумҳурии тоҷикистон ки бале ки падарам раиси федератсияи 7 сол раиси федератсияи яъне ки муҳорибаҳои танбатан буданд баъд аз он раиси федератсияи байналмилалӣ яъне ки якум марди тоҷике ки дар минтақаи осиё яъне ки раиси федератсияи байналмилалӣ шуданда аз риштаи муҳорибаҳои универсалӣ бале ва падарамро дида ва бародарамро меҳри варзиш дар дили ман ҷо шуду аз хурдӣ ҳамроҳи падар ва бародар яъне ки ба варзиш рӯ овардам оби мо ҷӯшид 1 қошуқ илова мекунем бале ин барои биринҷ бале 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 маҳбубабону ман шуморо медонед ёд дорам ва дидам бисёртар дар намуди варзиши карате ва фаҳмидам ки боз шумо дар бокс ҳам ҳамин тамрин мекардаед ва мураббиам будаед бале чӣ хеле ки қайд кардам падари ман ки мураббии федератсия буд падари ман ки раиси чанд сол дар федератсияи ҷумҳурии тоҷикистон таҳти роҳбари вай мо машқу тамрин мекардем ва ман ва бародарам анамин меҳри варзишро дар дили ман яъне ки падарам ҷо кард мо аввал аз муҳорибаҳои танбатан шурӯъ кардем бале бале аз муҳорибаҳои танбатан шурӯъ кардем баъд аз он аз дзюдо яъне ки машқи гуштинги миллӣ чанд сол муҳорибаҳои танбатан яъне ки пагорӯзӣ машқҳои гуштинг буд нисфи рӯзӣ аз 2 то 4 яъне ки бокс буд аз 4 то 6 муҳорибаҳои танбатан буд яъне ки аллакай мо сарфами варзишро ки мерафтем аз 7 сол қариб муҳорибаҳои танбатану универсаливу дзюдо машқ мекардам бале баъд ҷиддӣ ба бокс шурӯъ кардам 6 соли дига бале ба риштаи бокс машғул будам ки ҳатто яъне ки устоди варзиш аз риштаи бокс ҳам шудам ва чандин шогирдои хубе пайдо кардам бале аз ин намуди варзиш ҳам доред бале ва боз ҳамин чӣ гуна буд биёед камакак аз ҳамун муҳорибаҳои аввалини шумо ёдовар шавед ки
аввалин маротиба ё ки дар ҷумҳурӣ ё ки берун аз ҷумҳурӣ буд? бале кун якум мусобиқаи мо мусобиқаи берун аз ҷумҳурӣ ин соли 2007 буд ки ман дар он ҷо 15 бале 15 сол ё 16 сол бале доштам. Якум мусобиқаи мо мусобиқаи ҷаҳонӣ буд ки аз риштаи бокс буд. Таҳти Собирҷон Каримов, таҳти мураббиямон, падарамон, ҳамчун мураббӣ, ҳамчун дӯст, ҳамчун падар, мо дар чемпионати ҷаҳон аз риштаи бокс, бале дар давлати Туркия, шаҳри Стамбул, дар он ҷо мо иштирок доштем ки дар он ҷо 107 давлат, 111 давлат иштирок мекарданд, яъне ки ду ринг мондагӣ буд, дар як ринг яъне ки бачаҳо қуввозмоӣ мекарданд, дар дигар ринг духтарҳо. Дар он ҷо якумин бор духтарони тоҷик, муззанои тоҷикро дар он ҷо шинохтам. Дигаре шогирди падарам буд ки ҳоло вай Назирова Фирӯза дар давлати Россия қарор дорад, дар он ҷо кору фаъолияту ва мехонад, ки мо якумин бор ин барои мо ифтихор буд ки бале дар чунин мусобиқаҳои бонуфуз дар ҷаҳон мурзанони тоҷик нишон диҳанд ки ин гуна яъне ки мурзанони тоҷик дар ҷумҳурии Тоҷикистони мо ҳаст. Вақте ки ман рафтам якумин бор аз мусобиқа яъне ки аз давлати худ берун дар чунин мусобиқаҳои бонуфуз баромад кардам, дар омадам, вай залро дидам ку чашмои ман анама хел боз шуд. Қатор яъне ки байрақҳои ҷумҳуриё буд. Ман ба чашмонам анамахе байрақи ҷумҳурии Тоҷикистонро мекофтам. Бале ин вақте ки ёфтам дидам барои ман як ғурури миллӣ буд, як ифтихор буд ки ман фарзанди тоҷик ҳастам ва ман Гулдофариди тоҷик ҳастам. Имрӯз омадам ки кӯшиш кунам парчами миллати худро, парчами давлату миллати моро баланд бардорам ва нишон диҳам ки мурзанони тоҷики мо ҳам ҳаст. Ҳамон ҳарифи шумо аз куҷо буд аввалин ҳамон ҳарифе ки дар Туркия ҳамроҳи ӯ қуввозмоӣ намудед? Якум ҳарифи ман аз давлати Туркия худаш буд. Туркия буд? Бале, аз турк буд ва дуюм яъне ки ҳарифи ман аз давлати Руминия буд. Бале, мо таҷриба кам доштем, барои ки мо аз муҳорибаҳои танбатан универсалӣ яъне ки муҳорибаҳои омӯхта ки машқ мекардем, аллакай аз варзиш тасаввуру доштем, аллакай маҳорату малака доштем, таҷрибаи варзишӣ ки доштем. Дар он ҷо чӣ гӯям, кӯтоҳ машқ кардагӣ будем аз риштаи бокс, яъне ки муддати 6 моҳ. Ин бисёр ҳам кам буд. Ба ин нигар накарда аллакай варзиши сарфами варзишро ки мерафтем, моро сафарбар карданд. Мо рафта дар уҷа натонистем ки ғолиб шавем, не ки номи анамин духтарони тоҷикро дар уҷа мондем дар таърих, баъд омадем. Дар мусобиқаи аввале ки ман дар ё дорам иштирок кардагӣ будам, бисёр хай натиҷаи хуб нишон додам. Берун аз давлат гуфтам дар шаҳри Туркия буд ва боз ҳам такрор шавад, дар қасри теннис вақте мо баромад кардем, ҷои қасри манеж дар он ҷо мо баромад кардем. Хай бисёр як мусобиқаи хуб буд, дар сатҳи баланд гузаштагӣ буд, мусобиқаи ҷумҳурӣ буд. Бале, ба ман нони хушкардаро медодед. Дар он ҷо мо иштирок кардем, хай яъне ки хуб баромад кардем, сазовори ҷоиза гаштем. Бале, ва такроран боз ҳам мусобиқа гуфтам ку кикбоксинг байни бо бачаҳо қуввозмоӣ карда ҷои аввалро гирифтам. Фикр мекунам кифоя аст. Бале. Ман акнун фаҳмидам ки занҳои мо чӣ қадар қодир буданд. Бале. Чанд намуди варзиш бинед мухлисони азиз ки пай Матлуба Бону ҳам дар риштаи бокс, ҳам дар риштаи гӯштӣ ва ҳам дар карате ва имрӯз дар пинчак силат, намуди пинчак силат. Бале. Биринҷ обро нақс мебинад ку хуб ҷӯшид, бале, кашида гирифт, инҷа мемонем, камтар дам мехӯрад, 10-15 минут бинед аллакай дам хӯрд, баъд ҳамроҳи вай чикӯри макаро омода мекунем. Аллакай мо барои хӯриш фикр мекунам. Бале. Хуб. Ҳозир
ҳозир чӣ кор кардаистед? бародарам Бале. Бахтибек Каримов ва ё мураббӣ ҳастанд ва шогирдони зиёде доранд. Имрӯз таҳти роҳбарии вай машқу тамрин мекунанд ва кӯшиш мекунанд парчамбардори миллату давлати мо бошанд, тарзи ҳаёти солимро ба пеш баранд ва чӣ хеле ки омода мешавем ба пеш. Чӣ хеле ки мо машқу тамринҳо шурӯъ кардем. Имрӯз мо бояд миннатдории худамонро ба роҳбари давлат муҳтарам, бале ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ба президенти худамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки имрӯз бинед чунин ба Рустами Эмомалӣ ки имрӯз дар ҳар як кӯчаҳое ки мо мегардем аллакай майдончаҳои варзишӣ ҳастанд. На танҳо боз турнику брусу ҳамаи даврое ки мо мекардем хеле шарту шароит набуд. Мо бояд шукронаи анамин ватану истиқлолият кунем, шукронаи ҷаноби олӣ кунем ки чунин ғамхор дорем имрӯз барои на танҳо яъне ки варзишгаро бояд имрӯз ифтихор кунем. Имрӯзҳо медонем ки ҳамин шумо идеали ҳамин чандин духтарони имрӯза варзишгароне ки ҳастанд идеали ҳамонҳо ҳастед фикр мекунам ва чунин ҳам ҳаст. Имрӯзҳо ҳамин духтаро зиёд меоянд ба намуди варзиш. Бале ин намуди варзиши карате худаш як намуди варзиши зебо аст. Ба духтаро писанд аст. Ба духтаро яъне ки бисёр ҳам мезебад. Духтаро кӯшиш мекунанд ки мисли мураббиашон кӯшиш кунанд парчамбардори миллату давлат бошанд. Фикр мекунам ки қариб омода истода. Бале. Ҳозир бо як 2 дақиқаи дигар истоду мебардорем. Бале. Имкон дорад ки дар ҳамин ҷо камакак аз ҳамон намуди варзиш ягон чиз нишон усули аз намуди риштаи пинчаксила. Бале. Насӯзад бир инро мебардорем. Вайша мемонем баъд мерем аз намуди риштаи бале. камакак қафлтар меистам то ин ки ягон зарба нагирам. Бале. Намуди пинчаксила яъне ки саломкунияш пеш манайхе буд. Аз ҳисоби ки коронавирус буд, яъне ки масофаи иҷтимоӣ ба даст варзишгаро яъне ки салом намекарданд, саломи вайҳо манайхе буд. Ҳозир международный яъне ки федератсияи байналмилалӣ саломкунӣ яъне ки пинчаксилат. Бале. Бале. Омодагӣ вақте ки яъне ки мехоҳанд бароянд аз намуди пинчаксилат яъне ки намуди анамун як намуди рақс, як намуди кат ҳаст. Аввал аз чӣ шурӯъ мекунанд? Аз пешвоз гирифтани афтоб. Чӣ хебар омад? Бале. Ҳар як анамин элементҳое ки нишон медиҳанд, якташ яъне ки уқобро дар назар дорад, як намуд яъне ки хирсро, оҳуро, афтобро ба анамин ҳусулҳои нишон медодагиашон, обро, шамолро, яъне ки боронро, яъне ки ба ишораи даст аллакай нишон медиҳанд. Чӣ қадар олӣ аст. Фикр мекунам дар ҳамон толори варзишӣ бояд оромӣ бошад дар вақти нишон додан. Бале. Варзиш ҳамаш қариб ки пайвастагӣ доранд. Бале, ҳамаи варзиш як аст. Фақат дар он ҷо қоида ва қонун дигар аст. Қоида ва қонун дигар. Бале. Нишон додану хело хуб. ин аввалин хӯроки имрӯзаи мо ҳамроҳи апаи матлубабону омода шуд. Анакун мегузорем ба қисми дигари барнома. Анакун ба қисми дигари хӯрок. Бале, шумо картошкаро ба ин рӯған мекунему, ман картошкаро равғанро. Хуб, ҳозир ман ина мегирам аз бале, инҷа. инҷа як тоза мекунем.
раунди дуюм. раунди дуюм Рафтем. биёед акнун камакаки дигар боз едовар шавем сафарҳои шумо ба хориҷа берун аз ҷумҳурӣ. Сафарҳои ман гуфтам ку якумин мусобиқаи ман берун аз давлат ин соли 2007 буд ки байни духтарон яъне ки риштаи варзиши бокс буд. баъд аз он мо такроран ба давлати Қазоқистон ба давлати Қазоқистон шаҳри яъне ки Астана аз онҷам аз риштаи бокс буд. Такроран боз ҳам соли 2009 буд. 2010-11 барои ман соли бисёр ҳамсоли бобарор буд. фаромӯш нахотир буд ки соли 2009 ман ба давлати боз ҳам Астана дар онҷо дар чемпионати бокс иштирок кардам. соли 2010 яъне ки дар мусобиқаи байналмилалӣ дар давлати Қазоқистон дар шаҳри яъне ки Алмата бале дубор Астана дубор Алмата дар Алмата онҷо аз риштаи мусобиқаи байналмилалӣ аз риштаи намуди бокс буд ки дар онҷо ман сазовори ҷоиза гаштам. душвор набуд ба ҳамин ҳамаи намуди варзиш вақте ки машғул будӣ? Не, ман барое ки вақте ки аз муҳорибаҳои тан ба тан шурӯъ кардагӣ будам, муҳорибаҳои тан ба тан аллакай дар онҷо ҳам ба даст ҳам ба по ҳам усули гӯштингро истифода бурданд. яъне ки аллакай ман варзишро сарфам мерафтам барои ман душворӣ надошт. дар онҷо ман тонистам ки чемпион шавам аз риштаи бокс яъне ки сазовори ҷои намоёнро гирам ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёям. баъд аз он мусобиқа такроран соли 2011 боз ҳам дар давлати Қазоқистон Алмата дар онҷо яъне ки триборя буд. муҳорибаҳои универсалӣ аз лижа рондан аз тапонча парондан ва болои барф баромада гӯштин гирифтан. дар онҷо ман 10 кило нидавес будам 15 кило. дар онҷо яъне ки вазни ман камӣ мекард ба ин нигар накарда баромада сазовори ҷои дуюм гаштам дар мусобиқаҳои дар бозиҳои осиёӣ. аз чанд намуди варзиш буд, аз теквандо, аз карате, аз гӯштин, аз бокс ки дар онҷо мо сафарбар шудем. аз кадом давлат ӯзид? чанд давлат? дар онҷо фақат аз Тоҷикистон мо тими анамин духтарҳо 12 нафар сафарбар шудем. бас кофис боба дигариш монда боло пеш. бояд болбобулу нашавад? Не, онҷо программа буд, программае ки тарзи ҳаёти солим ба пеш бурда ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон рушди анамин намуди варзиши бонвонро баланд бардоштан ва бисёртар варзишгарон яъне ки бонвон рӯ ба варзиш биёранд ва кӯшиш кунанд тарзи ҳаёти солимро ба пеш баранд. Мегузарем ба қисми хӯриш. яке ба биринҷи худамон ҷикори макаро раунди сеюм раунди сеюм аллакай вай кадастида бале раундро бинед якум раунд дуюм раунд дар духовка сеюм раунд мон аллакай ҳозир омода мешавад. 3 раунд бале. раунди сеюм ба анҷом мерасад. бинандагони азиз, бинед зарбаи охирин матлубабону ва нокаут бинед. инро метавонед ки тараф монед. як хӯриши дигарро омода мекунем. баъдан мегузарем ба қисми охир. бале. барои хӯриш барои амин дар бозиҳои олимпӣ иштирок накардани шумо сабабаш дар чи аст? сабабашро ҳозир ман ба шумо мефаҳмонам. вақте ки ман аз хурде аз дунболи падар яъне ки ба толори варзишӣ мерафтам ва фақат мехостам ки яъне ки варзигари хуб шавам. аввал барои ман ҷиддӣ набуд ранги бозӣ дунболи падар рафта дар толори варзишӣ аз паридану аз машқи бисёр яъне ки маро дар толори варзишӣ хоб мебурд.
аз 9 солагӣ вақте ки ман қадами худро дар варзиш мондам, фаҳмидам варзиш чи аст, меҳри варзиш чи аст, анамин кайфияташ чи аст, кӯшиш кунам номбардори миллату давлату парчами миллати худро дар ҷаҳон баланд бардоштан. Ман аз 14 солагӣ, аз 15 солагӣ фақат ба як мақсад машқ мекардам ки олимпийская чемпионка шавам. Кӯшиш кунам ки дар олимпиада мақсади ҳадафи ман ҳамин будааст. Вақте ки мураббӣ мешавӣ, бовар кунед, ин як мураббӣ, чӣ гӯям, як роли бисёр муҳим, роли бисёр ҳам, чӣ гӯям, ин як кори ҳаст ки як маҳсулияте ҳаст ки бовар кунед дар души ту ки дар тарбияи шогирдон бале худамро бовар кунед, ман барои вайо мисли ҳам мураббӣ, ҳам модар, ҳам ҷура аз хурдӣ анамин мақсад буд ки ки дар бозиҳои олимпӣ иштирок карда парчамбардори миллату давлати худам як бор дар ҷаҳон парчами миллатро бардорам. Мутаассифона чаро нашуд? Вақте ки мураббӣ шудаед, вақте ки шахс то мураббӣ нашавад, ба қадри мураббӣ намерасад. Бале, ин як душае ки дар гардани ман буд. Ман на танҳо барои худам ҷавобгар будам, бо ҷавобгари дигар ки варзишгаронам будам. Бале, баъд рафта рафта хай насибу тақдир ҳамин будааст ки ман ки натонистам олимпийская чемпион шавам. Ман худамро қурбони анамон шогирдо кардам. Шогирдон имрӯз боз ҳамон мақсаде ки шумо бале дар худ гузоштанд. Бале, анамон гуфтам ки агар ман натонистам муваффақ шавам дар бозиҳои олимпио, ба ҳар як боре ки ман қатор мекунам шогирдои худро аз чӣ сар мекунам? Шумо кӯшиш кунед номбардори миллату давлати мо бошед, кӯшиш кунед содиқона ба ватану миллати мо хизмат кунед ва кӯшиш кунед ки корҳои кира мо натонистем ба анҷом расондан, шумо бирасонед. Чунки бале, чӣ хеле ки шумо ҳам такрор намудед, ҳам дар аввал ва гуфтед ки шароит на он қадар мутобиқ буд пештар барои шумо. Барои ҷавонон, барои наврасон тамоми шароитҳо муҳайё аст. Бинед ки бале дар толорҳое ки мо машқу тамрин мекардем ва як зимистон хунук, якдаҳшат буд ки вақте ки одам ҳавас дорад, мақсад дорад, ба мақсадаш бидед мерасад, меравад. Анамун ҳисси миллат, анамун ватаншиносӣ, хештаншиносӣ, муҳаббати анамин миллату давлат ба ту қувват медиҳад ва ту мотиватсия метиҳад, ту пеш меравӣ. Ва имрӯз ба шогирдо гуфтам ки ман натонистам ки дар бозиҳои олимпӣ иштирок кардам. Анамин ҳавасу орзуи манро шумо давомдиҳандаи кори ман бошед. Тонистам ба ҷое ки ба шумо маълумот бидиҳам ки натонистам. Хай мегузарем, мезанед вайро ба раунди панҷум. Раунди панҷум. Раунди панҷ. Рафте. Бинед ки раунди панҷ анакун аз ҳама ширинтару бо ширинтар дар барномаи лаҳзат имрӯз омода месозем. Аз сабзавот, аз меваҳои тару тозаи ҷумҳурии Тоҷикистони худамон, витаминҳои бисёр ҳам болаззат, фоиданок. Ман мехостам ки йогуртро наздик монед. Сар мекунем аз себ. Бинед, себро ман мехостам пурсам ки устоди аввалини худро киро мешуморед? Устоди аввалини шумо? Устоди аввалини ҳамаи мову шумо ин модар аст. Модар аст. Барое ки бовар кунед, баъд аз сари модар ман фикр мекунам ҳеҷ кас дар ҳаққи ту дуои нек намекунад мисли модар. Суханҳое ки модар мегӯяд ба ту на ёру рафиқ, на бародар, на шавҳар, ягон кас намегӯяд. Медонед, амин модарон масалан як сухани нек ба фарзандаш гӯяд, агар то охири умр, агар ту хоҳ фарзанди хуб шавӣ, хоҳ фарзанди бад шавӣ, то охири умр ҳамун фикри худаша иваз намекунад. Ҳамун некбинӣ дошт нисбати фарзанд, то охири умр ҳамун тавр меистад ва
дӯстон рафиқон метавонанд фикрашон иваз кунанд, аммо модар на. Фикраш на ҳамин тавр. модар фариштаи замин аст. беҳуда метавонанд. бале барое ки ваё худашон дарак надоранд, не ки модари ман бовар кунед як модаре ҳаст ки агар модари ман намебуданд оли ман ба ин дунё набудаму ба ин қақулаҳои баланди варзишӣ намерасидам. лекин аз модарамро дида дар зиндагӣ одаме ки манро бегап бе ягон мушкилӣ яъне ки мефаҳмад ин падари ман ҳастанд. Падари ман ҳам падар, ҳам дӯсти хуб, ҳам мураббии хуб. фикр мекунам ки ман бисёртар бо падар калон шудам. аз хурдӣ фақат ба ман бачаам садо зада фарёд мекард, мисли писарҳо яъне ки тарбия кард. фақат ба ман чӣ мегуфтанд? хубӣ аз дастат мебиёд, ба як кас бикун. хубӣ аз дастат намеяд, гандагиатро ба ягон кас нарасон мегуфт. мисли як матали аст ки халал нарасон, агар тавони биё кӯмак кун. бале анамин фақат мегуфту баъд мегуфт ки кафанатро фурӯшу, ватану миллататро ҳеҷ вақт нафурӯш. фақат падарам як шахси бисёр бузург ҳастанд, чунин фарзандоро яъне ки ба воя расонданд, тарбия карданд. аз падарам бисёр миннатдорам ва бовар кунед ин бори аввал аст ки дар телевизион бо воситаи шумо ҳам ташаккур ки даъват кардед. ба падарам миннатдории худро баён кардани ҳастам ки дар зиндагӣ бисёр мушкилиҳо буд, бисёр дар зиндагӣ роҳафтода мешудам. падарам ба ман фақат маслиҳатҳои хуб медоданд. фақат мегуфтанд бачам, дар зиндагӣ одамои суст яъне ки даст мекашанд. ту варзишгарӣ, ту бояд ҳам психологически, ҳам физически бояд бақувват бошӣ. фақат ба пеш. гапи ҳеҷ касро гӯш накун. фақат ба пеш. фақат ба пеш. фақат мегуфтанд ки ман медонам ки ту чӣ хел ҳастӣ. қалби ту, меҳрубонии ту, дилсӯзии туро ман медонам ки ту чӣ хел ҳастӣ. мехоҳам ки аз муносибат истифода бурда дар анамин барнома бисёртар ҳамчун устод, ҳамчун дӯст, ҳамчун роҳбар, ҳамчун падар мехоҳам ки миннатдории худамонро ба падарам, ба падарану модарон ки имрӯз бинед ки фарзанд агар гандаям бошад, фарзанд агар хатогиам кунад, дили модарону бузургиша бинед ки мебахшанд. хело хуб. бигзор умеддароз бинам падаратон. саломат бошед. боз шогирдони нав ба нав тарбия кунанд. ҳозир кору фаъолият мекунанд? аллакай падарам камкам дар толори варзиши ба машқу тамрин ҳастанд. варзишгарону аллакай то ҳози омода мекунанд. аллакай нафақур аст, пенсионер аст. нафақур аст. хело хуб. ба финал омадаем. ҳоло биёед аввал картошкаро гирем. Биёед баъд бар ороишу ба дигар чиз мерасем. бале. ана акнун навбати бардоштан. бале. биёед бардорем. бале.
мухлисони барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин, меҳмони имрӯзаи барномаи мо буданд Матлуба Бону Каримова, варзишгар, спортсменка, комсомолка. И наконец, красавица. И просто красавица, яъне. Ва бо мо хӯриш омода намудан, хӯрок якчанд омода намудан, ҳамроҳашон омода намудем ва албатта ки ҳозир мечашем. ҳамроҳи барномаи мо бошед, чунки аз ҳама вақти хуб, вақти муҳими барномаи мо чашидани хӯрок аст. Моро ҳамроҳӣ кунед. хуб, мухлисони азиз, анакнун вақти чашидани хӯрок расид. анакнун оғоз мекунем аз фикр мекунам котлетаҳо ки ҳамроҳи шумо пухтем. ана биед марҳамат. Фикр мекунам нимташ аз шумо. Хуб, саломат маленький кусок мне, вам большой. саломат бошед. Большой шумо да барои ки имрӯз майдаш ба ман, калонаш ба шумо, барои ки имрӯз шумо хизмат бисёр кардед. Дастгирӣ кардед. Бинед и ҳама меҳру меҳр. ҳамаш маҳсули дасти шумо аст. бинед ки чӣ қадар ба ҳамаи кор, ҳам варзишгар, ҳам хӯрокпазӣ чӣ гуне ки гуфтем. хуб, Мечашем? чашем. Бале. каме хуб. Хуб. дидед чӣ қадар бомаза аст. чӣ қадар таъме ки дар ягон ҷо, дар ягон ресторан Бале. таман намефаҳмию, намечашем. Бо метавонем ки ба болои вай камтар лимон. лиму. Бале. лимурам бо мечашем. Кани бе лимон хуш мехӯш. Вақте лимон мечашем, камтар обдор, сочный ва биед акнун мегузарем. ба хӯриш. хӯриши омода кардагӣ шумо ёрдам кардед. шакаробӣ. Шакаробӣ хуб, мегузарем. Ман намакашро камтар кардед. бале камтар илова кардам ки ҳеҷ гап небояд намаки кам барои бале ба инсон, бале, намак истеъмол кардан худ зарар дорад. бале бале кани хӯриши шакаробӣ. шакаробиро мечашем. Кани хӯриш ҳамин хеле ки такроран боз мегӯям ки ҳар рӯз агар хӯрӣ боз мехоҳӣ мехоҳӣ боз истеъмол кунем. бале бале хӯришам бисёр олӣ. на ками ороиша ки када боша. отабек барои вай баҳои 100 балл медиҳем. саломат бошед. мегузарем ба биринҷ. акнун биринҷ ва расид. ҳамроҳ навбат ба биринҷ. биринҷ ки ин ба варзишгарон, ба саломатии инсон бале фоида дорад. чӣ қадар бале протеин ҳам гӯем. бале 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 таркибаш одамое дорад. ки паҳрезанд Бале. метавонанд ки аз ошнею аз анамин биринҷи ҷӯшонида бале шуда. ҷӯшдагӣ истифода баранд. Кани мечашем. кани биед чашем. Кани намакаш чӣ хел Хел аст. шудааст. гап нест. саломат бошед. Таргум кун. барое ки шумо ба ман имрӯз кӯмак кардед, бинед чӣ қадар дасти шумо дарда набинад ки чӣ қадар хӯрокҳои бомаза. саломат бошед. бо Барои дастгирии шумо мо- бо ёрдами шумо саломат бошед. ҳозир акнун навбати картошка. ман фикр мекунам картошкаро ба даст мегирем, бо даст барое ки гирем, картошкаи қоқак бисёртар калону хурдсонои мо Бай. дар ҷумҳурӣ дӯст медоранд. картошкаи бифармонед. хоқ. марҳамат. баъд аз шумо Аҳа. кани дар духовка пухтема. бале. сири инро да чӣ гӯям, модарам аз корт майда мерезану баъд дар алоб мекунанд, дар дег алоби таспонда, баъд картошка қоқак мехӯрем. чӣ хел гуфтед мекунам? реза мекунанд тунук, баъд дар деги таспон дар дуруни вай дег равған жарид карда мегиранд, ранги чипси лейс мешавад.
меандозӣ мегирӣ? На, меандозан мегиранд. Имрӯз мо дар духовка пухтем. Бинед чӣ хеле маза. Чиқадар бомаза аст. Дар аввал дар нақшаи апай Матлубобону картошка набуд. Ростига. Ва дар рафти барнома ҳамин чиза фикр кардем. Бале. Анакнун мегузарем ба хӯриши навбатӣ ки дер интизораш будем. Аввал мехостам ки шумо бичашед, мазаашро бигӯед ва баъд ман чашам. Бале. Хеле хуб. Хеле хуб, а? Бале. Хуб. Кани кифоя аст фикр мекунам. кифоя аст. Бале. Кани мехостам аввал шумо бичашед. чиқадар бомаза аст хӯриш. Бед чашед шуморо. Бед агар иҷозат бошад. Марҳамат. Шумо. боз бинед ҳам мазаи хуб дорад, инсонам ҳамун пур аз энержӣ мекунад. Бале. Ин хӯришро мехӯред. Давом ба сӯи толори варзишӣ медаҳӣ. Бале. Ба шурӯъ кардани машқи пинчак силат. Пинчак силат. Боз як бор дигар тавсия медиҳам ки ба ҳамин намуди варзиш машғул шавед, чунки ҳам варзиши зебо аст, ҳам як кайфият дорад. ҳамин чӣ тавсия медиҳед барои варзишгарони ҷавон? имрӯз тавсияи ман ҳамин аст ки ҳамеша ҷонибдори тарзи ҳаёти солим бошанд, омада ба варзиш машғул шаванд, вақтҳои холигӣ китоб хонанд, беҳуда нагарданд, гапи падару модарро бисёртар гӯш кунанд, калонсолонро ҳурмату эҳтиром кунанд, дар ҷои якум тарбия илмро гузоранд ва кӯшиш кунанд парчамбардори миллату давлати мо бошанд, дар толори варзишӣ омада машқ кунанд, кӯшиш кунанд мисли қаҳрамонон нимо шаванд. саломат бошед. боз як бор дигар мегӯям ки дасти шумо дардро набинад ва имрӯз чӣ қадар хӯрокҳои бомазза пухтед, хӯришҳои бо лаззат, хӯришҳо, котлетҳо, бинед ки чӣ қадар хӯрок зиёд аст, намедонед ки кадомаш аввал чашӣ. Саломат бошед. Боз як бор дигар аз номи аҳли эҷодии телевизиони Сафина ба шумо миннатдории хешро баён мекунам ва боз мехоҳам ки дар корҳои шумо комёбиҳо, бурдбориҳо, боз дастовардҳои нав ба нав таманно дорам ва мехоҳам ки ҳамеша саломат бошеду ҳамин хел хандонрӯ бимонед. Саломат бошед. Хушбахт бошед. Ташаккур. Ва таманниёти шумо барои бинандагон ва мухлисони азизи телевизиони Сафина. Саломат бошед. Ба телевизиони Сафина миннатдории худро баён мекунам, шахсан ба шумо ки даъват кардед ба ин барнома ва мо чандин сонҳо ҳамкорӣ дорем ва чӣ гуфтанӣ ҳастам, таманно дорам ки дар ҳар як хонаи тоҷик хушбахтиву сиҳату саломатӣ бошаду ҳамеша ҷонибдори тарзи ҳаёти солим бошанд, бо варзиш машғул бошанд. Бале, саломат бошед ва ман ҳам аз фурсат истифода мебарам. Бинандагони азиз, мехоҳам ба шумо саломатӣ бардавом, хушбахтӣ дар сархони пур аз файзу баракат ва чӣ хеле ки гуфтанд Матлубобону, тарзи ҳаёти солим ва ҳамеша хандонрӯ бимонеду хушбахт бошеду саломат бошед. бо барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин бимонед. Хайр то барномаҳои оянда.